салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастем. Мо имрӯз аэропорт манахидо бошуд ҳама тинҷӣ. Приветствую. Мана ҳама тинҷӣ бе ягон хавотирӣ омада бисёр бе документҳо метарсам. Манам ҳозир ягон ҳуҷҷатам ба дастам не бародари азиз. Натарсида омада медораед. Бисёро билет мегирам, баъд мегӯям худтошо предлагат мекунам ки ягон қисм Тимур равем бисёр. Ҳеҷ кас ба пул предлагат накунед. Ягон кас ба пул надода омада натарсида регистрация медароед. нархҳои билета гуфта мегузарем. хуҷан арзонтар 13, 13,200, 13,300. душанбе 14, 14,200, 14,300. ватсаби ман мешавад дар зер навор подробно нархҳои билета дар ватсап нависед. внутри мақсад даруни Россия ҳам хеле нархҳои арзон кати баҳри шумо пешниҳод мекунем иншоаллоҳ. хизматрасонии канали Фикри Шумо дар шаҳри Екатеринбург кори постоянно надорем. худохат бо пагоҳ шартнома мебандем. худи шаҳри Екатеринбург ба хлебзавод ба реж хлеб дорем. бародаро ҷои хобаш бепул. ана ин хлебзаводи даруни шаҳрам худохат ҳаракат мекунем ҷои хобаш бепул. боз документам ба ёрдам мекунад. ҳамин хелози гап рафта истодааст. ха бародари азиз бо подробно навор мекунем иншоаллоҳ. ногуфта намонад барои хоҳаро модару пасовка кори осон 1600 агар плана буд карам 2000 ногуфта намонад билетҳои арзон регистрация мемонем. ҷои хобаш ки метавонед ам бачаҳои ёш мисол ҳамонҷа рафта ҳам хоб кунед ҳам бепул прописка. номером ватсапам ба нависед. худохоҳ иншоаллоҳ каме ҳам бошад баҳри шумо хизмат мекунем. ҳамватани азиз, дуогӯи якдигар бошед. дар фикри якдигар бошем. дар фикри ободии як ҳамватан, дар фикри ободии ватан бошем. худохоҳ обод мешавем. дуогӯ бошед. барори кор ба ҳаматон худатон эҳтиёт кунед. ассалому алайкум. подробная информация дар бораи кор, дар бораи регистрация, дар бораи билет ҳама номерои ман ватсап дар зер навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. мо рафтем бо рейси Екатеринбург хуҷанд буд. ман сел кардем бародаро.